дар доираи тадбирҳои созандагӣ ва ободонӣ ва рушди инфрасохтори хизматрасонӣ дар шаҳри Хуҷанд дар маҳаллаи Разоқ чойхонаи миллии Сари Санг мавриди истифода қарор дода шуд, ки он ҳамчун намунаи равшани густариши фарҳанги миллӣ ва баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолӣ арзёбӣ мегардад. иншооти мазкур бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид барои истироҳату фароғати сокинон ва меҳмонон бунёд гардида, дар он ду утоқи корӣ, толори барҳаво барои нишаст, инчунин кадҳои бароҳат барои қабули мизоҷон ташкил карда шудааст. чойхона аз қадиму айём ҷойи маслиҳат, ҷойи тарбия, ҷойи раҳнамоии ҷавонон ҳисоб мешуд. ҳоло ҳам чойхона ин як ҷамъомади ҳамаи аҳли маҳалла мебошад, ки мо омада дар сари як пиёла чой бо ҳам маслиҳат намуда фарзандонро тарбия мекунем. дар баробари ин дар чойхона ошхонаи муҷаҳҳаз фаъолият намуда, дар он омода намудани таомҳои миллии тоҷикӣ ба роҳ монда шудааст. барои сокинони маҳалли Разоқ барои мо рӯзи хурсандӣ, рӯзи фараҳбахш аст, зеро ки ин чойхоне ки мо истодаем солҳои 60 асри гузашта сохта истифода дода шуда, зиёд аз 60 сол барои мардуми маҳалла хизмат кард. азбаски ин фарсуда шуда буд. чойхона дар ҷояш аз нав бунёд шуда бо унсури миллӣ сохта шудааст. чӯбкорӣ, гашткорӣ шудааст. ман аз номи худам, аз номи тамоми сокинони маҳалла ва пешвои миллат миннатдорӣ ба ном мекунам. бо мавриди истифода қарор гирифтани чойхонаи миллии Сари Санг барои 10 нафар сокинони маҳаллӣ ҷойи кори доимӣ фароҳам оварда шудааст, ки ин омил дар самти коҳиш додани сатҳи бекорӣ ва беҳтар намудани сатҳи некуаҳволии аҳолӣ саҳми назаррас мегузорад. бахшида ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёди як силсила чойхонаҳои миллиро дар маҳаллаҳои шаҳри Хуҷанд роҳандозӣ намудаем. мо ният дорем дар оянда низ марҳила ба марҳила дар тамоми 22 маҳаллаҳои шаҳри Хуҷанд чунин чойхонаҳои миллиро бунёд ва ба истифода диҳем. ҷиҳати ороиш ва таҳризии дохилии иншоот низ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида, сутунҳо бо кандакориҳои миллӣ бо тарзи муосир оро дода шуданд. ин навъи меъморӣ ва ҳунари зебои кандакорӣ дар баробари замонавӣ будан арзишҳои фарҳангии миллӣ ва ҳунарҳои мардумиро таҷассум намуда, муҳити бароҳату дилписандро барои мизоҷон фароҳам меорад. ба истифода дода шудани чунин иншооти хизматрасонӣ дар маҳаллаҳои шаҳр нишонаи равшани татбиқи сиёсати давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти дастгирии соҳибкорони хурду миёна, рушди соҳаи хизматрасонӣ ва ҳифзи анъанаҳои миллӣ ба шумор меравад. дар доираи татбиқи сиёсати созандаву бунёдкорӣ ва рушди соҳаи хизматрасонӣ дар шаҳри Хуҷанд дар маҳаллаи Сари Баланд чойхонаи миллии Шоҳтут мавриди истифода қарор дода шуд, ки намунаи равшани эҳёи анъанаҳои миллӣ ва густариши фарҳанги меҳмондорӣ ба ҳисоб меравад. ифтитоҳи иншооти мазкур дар заминаи дастгирии сиёсати давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати рушди соҳибкории хурду миёна ва фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ амалӣ гардида, дар он барои 5 нафар сокинони маҳаллӣ ҷойи кори доимӣ муҳайё карда шудааст. ин омил ҳамчун ҷузъи муҳими беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолӣ ва баланд бардоштани шуғли аҳолӣ арзёбӣ мегардад. чойхонаи миллии Шоҳтут бо дар назардошти меъёрҳои муосири хизматрасонӣ ва дар айни замон бо нигоҳдошти услуби хоси меъмории миллӣ бунёд ёфтааст. бо дастгирии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз дар шаҳри Хуҷанд маҳаллаи Сари Баландӣ дуюм чойхона аст, ки ифтидо гардид. чойхона ҷои муқаддас аст ва дар ин чойхона мусафидони маҳалла ба ҷавонон оиди ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳо дохил нашуданд. дар ин ҷо ҳамин гуфтугузорҳо шуда мегузарад, ки ин барои ояндаи ҷавонони Тоҷикистон муҳим аст. бо фаъолият оғоз намудани чойхонаи Шоҳтут
имконият фароҳам меорад ки сатҳи хизматрасонӣ ба сокинону меҳмонони шаҳр беҳтар гардида, фазои мусоиди фароғат ва истироҳати фарҳангӣ муҳайё гардад. дар маҷмӯъ мавриди истифода қарор гирифтани чойхонаи миллии Шоҳтут дар маҳаллаи Сари Баландии шаҳри Хуҷанд идомаи мантиқии сиёсати созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти рушди соҳибкорӣ, ҳифзи арзишҳои миллӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид барои зиндагии шоистаи аҳолӣ маҳсуб ёфта ба рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳр такони нав мебахшад.